салом ба он нафароне ки ин лаҳза ба тозагӣ ба шабакаи баҳорисон пайвастанд. Чун дар рӯзи фархундаи модарон қарор дорем, аз фурсати муносиб истифода карда ба ҳамаи модарону хоҳарони азиз саодатмандӣ, хушрӯзӣ ва тансиятиву толемандиро таманно дорем. Ва мо ҳайати эҷодӣ тасмим гирифтем то шумораи навбатии барномаи матнро бо варзишгари духтарон манзуратон намоем. Ёдовар мешавем ки барномаи имрӯзаи матн бо дастгирии Кумитаи шаҳрии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи шаҳри Душанбе ва маҷмӯаи варзишии Борбад таҳия мегардад. Маслиҳат медиҳем моро муддати ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеши моро бозиҳои ҷолибу шавқоваре мунтазир аст. дӯстони азиз, қабл аз оғози шартҳои барномаи матн шуморо бо иштирокчиён ва ҳайати ҳакамон шинос мекунем. Иштирокчии таҳти рақами 1 Миҷгона Қаландарова. Миҷгона Қаландарова дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34 шаҳри Душанбе таҳсил мекунад. Вай ба якарбаи шарқии тайквандо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекунад. Дар чорабиниҳои варзишии мактабии фаъолона ширкат меварзад. Ба илмомӯзӣ низ диққати махсус дода, бештар фанҳои забони модарӣ ва адабиётро меписандад. Мехоҳад дар оянда омӯзгор шавад. иштирокчии таҳти шумораи 2 Мафтуна Элмуродова. Мафтуна Элмуродова хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34 шаҳри Душанбе аст. Варзиш ва тарбияи ҷисмониро дӯст дошта, доимо ба обу тоб додани бадан машғул аст. Аз намудҳои варзиш бештар таеквандоро меписандад. Ба фанҳои таърих ва алгебра диққати махсус медиҳад. Орзу дорад ки дар оянда омӯзгор шавад. иштирокчии таҳти рақами 3 Озода Раҳимқулова. Озода Раҳимқулова дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 100 шаҳри Душанбе таҳсил мекунад. Ба футбол ва баскетбол шавқи беандоза дорад. Дар чорабиниҳои мактабӣ фаъолона ширкат варзидааст. Ба барандаи панҷкаратаи тӯби тиллоӣ Криштиану Роналду ва дастаи Ювентус мухлисӣ мекунад. Аз фанҳои мактабӣ бештар физикаро меписандад. Мехоҳад дар оянда духтур шавад. иштирокчии чоруми барнома Оиша Мазунова. Оиша Мазунова таълимгирандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 100 шаҳри Душанбе аст. Номбурда ба варзиши сабук ва бокс диққати махсус медиҳад. Дар чорабиниҳои мактабӣ аз рӯи варзиши сабук фаъолона ширкат варзидааст. васфи Тоҷикистони соҳиби истиқлолро бо қироати шеър дӯст медорад. орзу дорад ки дар оянда ҳуқуқшинос шавад. иштирокчии таҳти рақами 5 Гулноза Муродова. Гулноза Муродова дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 шаҳри Душанбе таҳсил мекунад. мавсул ба волейбол ва баскетбол таваҷҷӯҳи беандоза дорад. Ба фани омодагии дифои ҳарбӣ диққати махсус медиҳад. омӯзиши забонҳои хориҷиро низ дӯст медорад. мехоҳад дар оянда духтур шавад. ва ниҳоят иштирокчии охирин Мадина Муродова. Мадина Муродова хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 шаҳри Душанбе аст. тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро сармашқи кори ҳаррӯзаи хеш медонад. ӯ бештар шиновариро меписандад. мавсуф ба бокс таваҷҷӯҳи беандоза дорад. вай ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ низ диққати махсус медиҳад. орзу дорад ки дар оянда дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ Ибни Сино таҳсил намояд. дӯстони азиз, инак мегузарем ба муаррифии ҳайати ҳакамон. корманди Кумитаи марказии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон Шукронаи Маҳмуд. корманди Кумитаи марказии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон Музифа Абдураҳимова. бинандагони гиромӣ, шарти аввали барнома баскетбол мебошад ки ба ҳар як иштирокчӣ 3 имкониятӣ дода мешавад. инак дӯстони азиз, бо ишораи довар шарти аввали барнома оғоз мегардад ва
акнун мебинем ки иштирокчии таҳти рақами 1 аҳсан мегӯем. партофти аввалини ӯ ба ҳадаф расид. акнун мебинем имконияти дуюми иштирокчии таҳти рақами 1 чӣ гуна анҷом меёбад. мутаассифона ба ҳалқа расид вале ба ҳадаф нарасид. акнун имконияти навбатиро мебинем. қариб буд дӯстони азиз ки ба нишон мерасид ва мутаассифона натавонист ки ин туби охирини худро ба нишон расонад. мижгона қаландарова аз се партоф танҳо як тубро ба нишон расонид. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Мафтуна Элмуродова. бо ишораи довар ба шарти барнома шурӯъ мекунад. ҳу мебинем ки иштирокчии навбатӣ чӣ гуна имкониятҳои худро истифода менамояд. қариб буд дӯстони азиз ки партофти аввалини ӯ ба ҳадаф мерасид. мутаассифона ба ҳалқа расид. акнун имконияти навбатиро мебинем. ду тупи дигар дар пеш аст. Мафтунаро зарур аст ки бояд шитоб накунад, худро озод ҳис намуда ана ҳамин гуна партоф намояд. офарин мегӯем. акнун имконияти навбатиро мебинем. шояд ин туп ҳам ба ҳадаф бирасад. мутаассифона Мафтуна Элмуродова натиҷаи миҷгона Қаландароваро такрор намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Озода Раҳимкулова. инак дӯстони азиз, иштирокчии таҳти рақами 3-ро мебинем. иштирокчии навбатӣ назар ба дигар рақибони худ қаду басташ баландтар аст. мутаассифона партофти аввалин ба ҳадаф нарасид. акнун партофти дуюмро мебинем. шояд тупи дуюмро тавонад ки ба нишон расонад. афсус мебинем ки Озода каме шитоб мекунад. ӯро зарур аст ки бо диққат бошад дар иҷрои ин шарт. ин ҳоло оғози барнома аст дӯстони азиз. мутаассифона партофти сеюм ҳам ба ҳадаф нарасид. Озода Раҳимкулова шартро бенатиҷа анҷом дод. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Оиша Мазунова. фикр мекунам ки ин шарт барои иштирокчиёнмон на он қадар шарти мушкил аст. хело партофти хуб буд, вале ба дигар самт рафт. Оишаро зарур аст ки бо диққат ба анамун ҳалқа таваҷҷӯҳ намояд. ана ҳамин гуна тавонад ки партофти худро ба ҳадаф расонад. инак мебинем ки туби сеюмин чӣ гуна ба ҳадаф мерасад. аҳсан мегӯем ба Оиша Мазунова. Оиша Мазунова аз 3 партоф 2 туби худро ба ҳадаф расонид. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Гулноза Муродова. инак иштирокчии таҳти рақами 5 тубро ба даст мегирад ва партоф мекунад. партофти ӯ қариб буд ки ба ҳадаф мерасид, қариб буд ки дохили ҳалқа мегардид, вале мутаассифона ин партофти дуюм аст ки вориди ҳалқа намегардад. аҳсан мегӯем. билохира тавонист ки партофти охиринро вориди ҳалқа намояд. Гулноза Муродова тавонист ки аз 3 партоф 1 тубро дохили ҳалқа намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Мадина Муродова. дӯстони азиз, Мадинаро мебинем. фикр мекунам қаду басти Мадина барои ана ҳамин намуди варзиш хело муносиб аст, вале мебинем ки партофти аввал бе натиҷа анҷом ёфт. инак туби навбатиро бебирем. аҳсан мегӯем. як имконияти дигар дар пеш аст. офарин мегӯем. хело партофти хуб буд. Мадина Муродова тавонист ки 2 тубро дохили сабад намояд. ҳамин тавр дар ин шарт Оиша ва Мадина ғолиб омаданд. баъди гузарондани шарти аввал Мадина Муродова ва Оиша Мазунова бо холҳои якранг 10-тои мақомҳои якум ва дуюмро касб карданд. 3 иштирокчӣ Мижгона, Мафтуна ва Гулноза бо 8 имтиёзи зинаҳои минбаъдаро ишғол намуданд. Озода Раҳимкулова дар хати охирини ҷадвал қарор гирифт. дӯстони азиз, расидем ба шарти дуюми барнома. шарти навбатӣ яке аз машқҳои бодибилдинг мебошад. барои иҷрои ин шарт Мижгона Қаландароваро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, шарти навбатӣ шарти дуюми барнома аст ки яке аз машқҳои бодибилдинг аст.
мижгона қаландарова ин амалҳоро иҷро карда истодааст ва мебинем ки чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. албатта иҷрои ин шарт озод аст. ҳар як иштирокчӣ метавонад ки мувофиқи қувваву нерӯи худ ин машқро иҷро намояд. ва дар ин ҷо мебинем ки довар ишора карда истодааст ки мижгона қаландарова бояд ин амалро боз ҳам хубтару беҳтар бехатогӣ иҷро намояд. вале ба ҳар ҳол аҳсан мегӯем ба мижгона қаландарова ки тавониста истодааст ки аз ӯҳдаи иҷрои ин шарт ба хубӣ барояд. шумораи ададҳо ба 20 расид ва мижгона қаландарова ҳоло ҳам ин амалро идома дода истодааст ва гуфтам ба маврид аст ки анамин таҷҳизоти варзиширо ки шумо мебинед дӯстони азиз 15 килограмм вазн дорад. албатта ин вазн мувофиқи ана ҳамин қувваву нерӯи варзишгар духтарон аст. мижгона қаландарова машқи бодибилдингро 30 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Мафтуна Элмуродова. инак дӯстони азиз, Мафтуна Элмуродова ба шарти барнома пардохт. акнун мебинем ки ин варзишгар то кадом андоза аз ӯҳдаи иҷрои ин шарт мебарояд. мебинем ки ин амалро иҷро карда истодааст. Мафтунаро зарур аст ки боз ҳам ин амалро хубтару беҳтар иҷро намояд то охир ана ҳамин таҷҳизотро ба назди худ наздиктар намояд. бинандагони гиромӣ ёдовар мешавем ки барномаи матнро бо дастгирии Кумитаи шаҳрии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи шаҳри Душанбе ва маҷмӯаи варзишии Борбад манзури шумо гардонида истодаем. шумораи ададҳо ба 20 наздик шуда истодааст. аҳсан мегӯем ба Мафтуна Элмуродова. шумораи ададҳо ба 30 наздик шуда истодааст. Мафтуна кӯшиш карда истодааст ки натиҷаи рақиби худ мижгона қаландароваро гузарад. аҳсан мегӯем, аллакай натиҷаи мижгона қаландароваро гузашт. дӯстони азиз, акнун мебинем ки рақобат миёни ин варзишгари духтарон ба назар мерасад. бинед ки дӯстони азиз, аллакай ин варзишгар кӯшиш карда истодааст ки шумораи ададҳоро боз ҳам зиёдтар намояд. ин ҳам як ҳадафи хуб аст ва имрӯз ин варзишгарон ба хотири ғолиб шудан омаданд дар ин барнома. барои қаҳрамон шудан бояд ҳар яке онҳо кӯшишҳои зиёд намоянд. дӯстони азиз, аз сабабе ки Мафтуна Элмуродова ба хатогӣ роҳ дод, ҳайати ҳакамон иҷрои шарти ӯро 40 маротиба ҳисоб намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Озода Раҳимқулова. инак мебинем ки Озода Раҳимқулова ин шартро иҷро карда истодааст. озодаро зарур аст ки ӯ ҳам боз ҳам кӯшиш намояд ки ин амалро то охир иҷро намояд, яъне таҷҳизотро то ахир бурда ва боз тавонад ки ба худ наздиктар биёрад. ин яке аз қоидаҳои шарт аст. албатта ҳар як шарт ба худ як қоидае дорад. бояд ҳар як варзишгар кӯшиш намоянд ки ин қоидаҳоро ба инобат гирифта амалҳоро хубтару беҳтар иҷро намоянд. дар ин ҷо довар, яъне ҳайати ҳакамон низ назорат мебарад ки варзишгарон ба хатогӣ роҳ надиҳанд. аҳсан мегӯем дӯстони азиз, бинед ки ин варзишгар ҳам Озода кӯшиш карда истодааст ки ба монанди рақибони худ натиҷаи хубтар нишон бидиҳад. албатта дӯстони азиз, мо мушоҳида мекунем ки дар ин шарт яке аз дигаре хубтару беҳтар ин амалро иҷро мекунад, яъне зиёдтар ин амалро иҷро мекунад. дӯстони азиз, гуфтам ба маврид аст ки ин варзишгари духтарон бори аввал аст ки машқи бодибилдингро иҷро карда истодаанд. албатта ин ҳам як ҳадафи хуб аст ва бояд варзишгари духтарон кӯшиш намоянд ки мувофиқи анамун қувваву нерӯи худ ин машқҳоро иҷро намоянд. албатта ҳар як машқ ба худ як меъёр дорад. бояд ин меъёрро ба назар бигиранд. аҳсан мегӯем ба Озода Раҳимқулова. шумораи ададҳо ба 60 расид. офарин мегӯем.
дӯстони азиз, Озода Раҳимқулова бениҳоят кӯшишҳои зиёд намуд ва машқи бодибилдингро 60 маротиба иҷро намуд. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Оиша Мазунова. иштирокчии таҳти рақами 4 омода аст барои иҷрои ин шарт. аллакай оғоз намуд ин амалро. дӯстони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки ин варзишгар духтарон бори аввал аст ки дар барномаи матин машқҳои бодибилдингро иҷро карда истодаанд ва фикр мекунам ки дар минбаъда барои машқу тамрин кардани онҳо ин ҳам як заминаи хубе мегузорад ва албатта хотиррасон менамоем ки ҳар як варзишгар бояд таҳти назорати мураббиён ин амалҳоро иҷро намоянд, зеро ҳар як амале ки онҳо хато иҷро мекунанд фикр мекунам ба саломатии онҳо зарари манфӣ мерасонад. аз ин рӯ маҷмӯаи варзишии Борбад барои варзишгарон тамоми шароитҳои мусоидро фароҳам овардааст ва дар ин ҷо мураббиён, яъне мутахассисони ботаҷриба ҳастанд ки метавонанд ки ҳар як алоқамандону дӯстдорони варзишро дар ана ҳамин толори варзишӣ ба онҳо машқу тамрин бидиҳанд. мо аллакай мебинем ки Оиша Мазунова ба хастагӣ, яъне хастагии худро бисёртар эҳсос карда истодааст ва аҳсан мегӯем. иҷрои шарти Оиша Мазунова 40 маротибаро ташкил намуд. навбати Гулноза Муродова фаро расид. инак иштирокчии таҳти рақами 5 Гулноза Муродова бо ишораи довар ба шарти дуюми барнома пардохт. акнун мебинем ки Гулноза чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. аҳсан мегӯем. бинед ки бе ягон хатогӣ ин амалро иҷро карда истодааст. агар то охир ҳамин тавр ин амалро иҷро намояд, фикр мекунам натиҷаи хубтару ба даст меорад. шумораи ададҳо ба 20 наздик шуданд. аҳсан мегӯем ба Гулноза Муродова. хело хуб ин амалро иҷро карда истодааст. ва дӯстони азиз, ҳар як варзишгар дар иҷрои ин амалҳо бояд озод худро ҳис намояд, озодона нафас бикашанд. ин яке аз машқу тамрин карданро, яъне осон кардани кори онҳо. ана ҳамин кор аст ки бояд ҳар як варзишгар пас аз иҷрои ҳар як шарт озодона нафас бикашад. фикр мекунам ки кори онҳо боз ҳам осонтар мегардад. аҳсан мегӯем ба Гулноза ки пас аз ҳар як амали худ озодона нафас кашида истодааст. аллакай шумораи ададҳо ба 50 наздик шуда истоданд. аҳсан мегӯем ба Гулноза Муродова. ин варзишгарам кӯшиш карда истодааст ки натиҷаи рақибони худро такрор намояд. аҳсан мегӯем. дӯстони азиз, аз сабабе ки Гулноза Муродова ба хатогӣ ро дод, ҳайати ҳакамон иҷрои шарти ӯро 50 маротиба ҳисоб намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Мадина Муродова. инак иштирокчии таҳти рақами 6 омодагӣ мебинад ва бо ишораи довар аллакай ба шарти барнома пардохт. дӯстони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки таҷҳизоти варзиши 15 килограмм вазнро ташкил медиҳад. албатта ана ҳамин вазнро, 15 килограмм вазнро махсусан барои ана ҳамин варзишгар духтарон мондаанд ки ҳайати ҳакамон, зеро аз ин вазнро зиёд кардан барои варзишгарон фикр мекунам каме мушкилтар мегардад. ба ҳамин хотир дӯстони азиз 15 килограмм вазнро монданд ва варзишгарон метавонанд ки ана ҳамин 15 килограмм вазнро бо дасти худ, яъне бардошта иҷро намоянд. ва мебинем ана ҳамин таҷҳизоти варзиширо онҳо ҳар лаҳза ба назди худ наздик карда истоданд ки ин яке аз қоидаҳои машқи бодибилдинг аст. аҳсан мегӯем, шумораи ададҳо ба 30 расид.
дӯстони азиз, он духтароне ки айни ҳол ин варзишгар духтаронро дида истодан, фикр мекунам ки ба хулосае меоянд ки ҳатман ба варзишгоҳ омада ба машқу тамрин, яъне ба машқи боди билдинг ва пауэрлифтинг машғул шаванд. ва мебинем ки аллакай ба хатогиам роҳ медиҳад Мадина Муродова. аҳсан мебинем. дӯстони азиз, аз сабабе ки дар амалҳои Мадина Муродова хатогӣ ба назар расид, ҳайати ҳакамон эҷрои шарти ӯро 46 маротиба ҳисоб намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Озода Раҳимкулова даст боло гардид. аҳсан мегӯем. пас аз хотима ёфтани шарти дуюм тағйирот ба назар нарасид. ин аст ки Мадина Муродова ба мисли пешин пешсаф аст. Оиша ва Гулноза бо як холи камтар дар зинаҳои дуюм ва сеюм мавқеъ гирифтанд. Мафтуна ва Озода 15 холи доранд. Мижгона Қаландарова дорои 14 имтиёз аст. тамошобинони азиз, барномаи матин аз маҷмӯаи варзиши Борбад идома дорад. Инак расидем ба шарти сеюми барнома. Шарти навбатӣ яке аз машқҳои маъмули дӯстдоштаи духтарон аст ки бештар онҳо тарзи ҳаёти солими хешро бо ана ҳамин машқ пеш мебаранд. беҳтараш таваҷҷӯҳ мекунем ба ин шарт. инак дӯстони азиз, шарти навбатӣ оғоз гардид. Гуфтам ба маврид аст ки ба ҳар як варзишгар духтарон 1 дақиқаи вақт дода шудааст. онҳоро зарур аст ки дар муддати 1 дақиқа ин амалро ҳарчи зудтар эҷро намоянд. Мижгона Қаландарова вақти худро натавонист ки самаранок истифода барад ва ҳамин тавр ин амалро 21 маротиба эҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Мафтуна Элмуродова. инак мебинем Мафтуна Элмуродова ин амалро иҷро карда истодааст ва мебинем ки дар муддати 1 дақиқа чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. дӯстони азиз, ин яке аз машқҳои дӯстдоштаи духтарон аст ва онҳо набояд ба хатогӣ роҳ бидиҳанд, зеро ҳамарӯза бо ин амал онҳо машғул ҳастанд ва мебинем ки имрӯз дар муддати 1 дақиқа чанд маротиба ин амалро иҷро мекунанд. Мафтуна Элмуродова аз 1 дақиқаи таъиншуда танҳо 25 сонияро истифода бурду халос ва ҳамин тавр ин амалро 40 маротиба эҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Озода Раҳимкулова. инак Озода Раҳимкуловаро мебинем. бинандагони гиромӣ, ин варзишгар дар шарти қаблии барнома мақоми аввалро касб намуд ва мебинем ки дар ин шарт метавонад ки натиҷаи қаблии хешро такрор намояд. дӯстони азиз, ин амал албатта бештар варзишгарон ин амалро барои гарм сохтани бадан истифода менамоянд ва мебинем ки Озода Раҳимкулова чун пештара боз ҳам дар ин шарт хело бо маҳорати воло ҳунарнамоӣ карда истодааст. аҳсан мегӯем. бинед ки бе ягон хатогӣ сонияҳо сипарӣ шуда истоданд. 1 дақиқа танҳо барои варзишгарон таъин карда шудааст. офарин мегӯем дӯстони азиз, бинед ки бе ягон хатогӣ ин амалро иҷро карда истодааст. аҳсан мегӯем дӯстони азиз, бениҳоят беҳтарин. як қарса. Озода Раҳимкулова вақти худро самаранок истифода намуда дар муддати 1 дақиқа ин амалро 104 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Оиша Мазунова. инак иштирокчии навбатиро мебинем. бинандагони гиромӣ, Оиша Мазунова аст. омодагӣ мебинад ва бо ишораи довар ба шарти барнома пардохт. дӯстони азиз, бори дигар ёдорас мешавем ки барномаи матинро бо дастгирии Кумитаи шаҳрии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи шаҳри Душанбе ва маҷмӯаи варзиши Борбад манзури шумо гардонида истодаем. дӯстони азиз, гуфтам ба маврид аст ки ин варзишгар духтарон бори аввал аст ки дар барномаи матин иштирок карда истоданд ва он шартҳое ки дар пеши онҳо гузошта шудааст, имрӯз онҳо бо як сарбаландона аз ӯдаи иҷрои ин шартҳо баромада истоданд ва мебинем ки Оиша Мазунова бе ягон хатогӣ
این مشق رو اجرا کرده ایستاده است. احسن میگوییم. این ورزشگر هم کوشش کرده ایستاده است که به مانند رقیب پرقوت خود آزاده رحیم‌قلوه خوبتر و بهتر اجرا نماید شرط رو. اویشا مظلومه در مدت 45 ثانیه این عمل رو 78 مرتبه اجرا نمود. توجه میکنه به مهارت گلنوزه مرودова. اینک گلنوزه مرودова با اشاره داور شرط رو شروع نمود. اکنون میبینیم که این ورزشگر دختر چند مرتبه این عمل رو اجرا میکند. احسن میگوییم. از عملهای گلنوزه معلوم میگردد که او همه روزه با این عمل مشغول است، با این مشق مشغول است و بینید که خیلی خوب این مشق رو اجرا کرده ایستاده است. هر یک ورزشگر که دوستان عزیز کوشش میکند، تلاش میکند، امتیازی خوب رو به دست میآورد و البته این امتیازی به دست آورده میتواند که برای غالب آمدن کمک رساند. ثانیه های سپری شده ایستادند. بار دیگر یادداشت میشویم که به هر یک اشتراکی 1 دقیقه وقت داده شده است. شمار عددها به 100 نزدیک شده ایستادند. احسن میگوییم. ولی متاسفانه به خطا گیر داد. گلنوزه مرودова توانست که در مدت 1 دقیقه این عمل رو 95 مرتبه اجرا نماید. توجه میکنیم به استعداد مدینه مرودова. دوستان عزیز البته ورزش برد دارد، باخت دارد. یکی غالب میآید، دیگری مغلوب میشود. باید برای این راه افتاده شدن در کار نیست. تنها کوشش کردن در کار، تنها به پیش و اون سپارش‌هایی که در نزد آنها گذاشته می شود کوشش نمایند که به خوبی اجرا نمایند. مدینه مرودова هم این عمل رو اجرا کرده ایستاده است. هر یک لحظه و ثانیه و میبینیم که این عمل رو به انجام رسونید. مدینه مرودова در مدت 40 ثانیه این عمل رو 61 مرتبه اجرا نمود و همینطور در این شرط آزاده رحیم‌قلوه دست بالا گردید. احسن میگوییم. شرط سیوم به گلنوزه مرودова امکان داد تا خولهایش رو به 26 عدد رساند. مدینه با 25 خول مقام دویم رو کسب نمود. اویشه و آزاده نیست 25 امتیازی دارند. مفتونه المرودова صاحب 21 خول و میجگونه 19 امتیاز در اختیار دارد. دوستان عزیز برنامه متین بخشیده به روز مادر از مجمع ورزشی برباد ادامه دارد. اینک رسیدیم به شرط چهارم برنامه. شرط نوبتی یکی از مشق‌های بودی بیلدینگ می باشد. برای اجرای این شرط میجگونه قلندر رو دعوت میکنیم. اینک دوستان عزیز با اشاره داور شرط نوبتی آغاز گردید. دوستان عزیز باید قید نماییم که این ورزشگران کسبی نیستند. البته آنها علاقمندان و دوستداران ورزش هستند و تنها برای سلامتی و بر آب و تاب دادن بدن خویش آنها امروز در برنامه متین اشتراک کرده ایستادند و هنر و مهارت خویش را سنجیده ایستادند و از همین سبب وزن همین تجهیزات ورزشی رو کمی سبکتر موندند. یعنی 10 کیلوگرم وزن رو تشکیل میدهد و با واسطه پای آنها این عمل رو اجرا میکنند. این عمل دوستان عزیز برای مستحکم گردانیدن موشک‌های پای تاثیر مثبت میرساند. هر یک شخص میتواند که این عمل رو تحت نظارت مربیان اجرا نماید. البته دوستان عزیز در این ورزشگاه برباد تمام شرایط‌های مساعد فراهم آورده شده است برای پسران، برای ورزشگر دختران. تمام تجهیزات‌های مخصوصی زمانوی مجهز گردانیده شده است و هر یک نفر میتوانند که در همین تالار ورزشی آمده مشق و تمرین نمایند و بدن خویش را آب و تاب بدهند. بینندگان گرامی بینید که میزگونه قلندر و باز هم تبسم کرده ایستاده است.
фикр мекунам ки қуввау нерӯи ӯ акнун нав пайдо шуд ва ҳамин тавр то 200 ин амалро эҷро намуд. дӯстони азиз, аз сабабе ки миҷгона қаландар ва ба хатогӣ роҳ дод, ҳайати ҳакамон эҷрои шарти ӯро 190 маротиба ҳисоб намуд. таваҷҷӯҳ мекунед ба истеъдоди Мафтуна Элмуродова. инак Мафтуна Элмуродова ба шарти барнома пардохт. хуб мебинем ки Мафтуна Элмуродова чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. дӯстони азиз, бори дигар ёдрас мешавем таҷҳизоти варзишӣ махсусан барои варзишгарон вазни ана ҳамин таҷҳизоти варзишӣ камтар гузошта шудааст, яъне 10 килограмм вазнро ташкил медиҳад. зеро ин варзишгарон онҳо варзишгарони касбӣ нестанд, танҳо алоқамандону дӯстдорони ин варзиш ҳастанд. Мафтуна Элмуродоваро мо мебинем худро озод ҳис карда истодааст ва дар чеҳраи ӯ мо хастагиро эҳсос намекунем. шумораи ададҳо ба 40 наздик шуда истодаанд. дӯстони азиз, дар инҷо довар боз ҳам ишора карда истодааст ки Мафтуна ба хатогӣ роҳ дода истодааст. албатта ин хатогиҳо аз мадди назари ҳайати ҳакамон дур намемонад. фикр мекунам барои Мафтуна Элмуродова шумораи ададҳо кифоя аст ки 189 маротиба шуд, аллакай ба 190 расид. зеро дар пеш боз якчанд шартҳо онҳоро мунтазир аст. барои иҷрои он шартҳо, барои хубтару беҳтар он шартҳоро иҷро намудан албатта қувваву нерӯи зиёд лозим аст. 200 маротиба шуд. дӯстони азиз, аллакай боз ҳам рақибони худро дар ҳайрат монд Мафтуна Элмуродова. дӯстони азиз, аз сабабе ки Мафтуна Элмуродова ба хатогиҳои зиёд роҳ дод, ҳайати ҳакамон иҷрои шарти ӯро 190 маротиба ҳисоб намуд. таваҷҷӯҳ мекунед ба истеъдоди Озода Раҳимқулова. инак бо ишораи довар Озода Раҳимқулова ба шарти барнома пардохт. аҳсан мегӯем ба Озода, зеро дӯстони азиз бинед ки ягона варзишгаре ки ин амалро дуруст иҷро карда истодааст, ин Озода Раҳимқулова аст ва Озода Раҳимқулова яке аз варзишгарони беҳтарини барномаи имрӯза аст ки дар якчанд шартҳои барнома мақоми аввалро касб намуд. шояд тавонад ки дар ин шарт ҳам натиҷаи хубтарро ба мисли қаблӣ нишон бидиҳад. бояд ана ҳамин гуна дӯстони азиз ҳар як варзишгар духтар ин амалро иҷро намоянд. он варзишгароне ки қабл аз Озода Раҳимқулова ин амалро иҷро карданд, аз сабабе ки онҳо бори аввал аст ин амалро иҷро мекунанд, он қадар бо қоидаи ин амалҳо шинос нестанд ва танҳо дар ин ҷо довар ба онҳо ишора мекунад ки бояд қоидаро дурусттару хубтар ва беҳтар иҷро намоянд. ва имрӯз дӯстони азиз бори аввал аст, фикр мекунам ки дар оянда онҳо метавонанд ки таҳти назорати мураббиён дар ана ҳамин гуна толорҳои варзишӣ машқҳои гуногунро иҷро намоянд. аҳсан мегӯем ба Озода Раҳимқулова. бинед ки дӯстони азиз имрӯз варзишгар духтарон ҳам дар баробари писарон фаъол ҳастанд. имрӯзҳо мо мушоҳида менамоем ки варзишгар духтарон дар ин ё он намуди варзиш чӣ дар мусобиқаҳои дохилӣ, чӣ дар мусобиқаҳои берун аз марзи ватан, дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта парчами давлати азизамонро баланд мебардоранд ва онҳо метавонанд ки ба воситаи ана ҳамин варзиш, ба воситаи муваффақияти беназири худ дар арсаи байналмилалӣ давлати азизи худро муаррифӣ созанд. мо низ итминон дорем ки ин варзишгар духтарон дар оянда яке аз парчамбардорони ватан мешаванд ва дӯстони азиз мебинем ки
озода раҳимқулова бе ягон хастагӣ ин амалро идома дода истодааст. шумора ададҳо ба 250 расид. офарин мегӯем. озода раҳимқулова ҳама рақибони худро дар ҳайрат гузошт. аҳсан мегӯем. офарин. дӯстони азиз, озода раҳимқулова чун ҳар вақта дар шартҳои барномаи имрӯзаи матн фаъол аст ва ӯ тавонист ки ин амалро 300 маротиба иҷро намояд. навбати оиша мазунова фаро расид. инак бо ишораи довар оиша аллакай ба шарти барнома пардохт. дӯстони азиз, бори дигар ёдорас мешавем ки барномаи матнро бо дастгирии кумитаи шаҳрии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи шаҳри душанбе ва маҷмӯаи варзишии борбад манзури шумо гардонида истодаем. оишаро мебинем ки ба ҳар як амали худ диққати махсус дода истодааст, кӯшиш карда истодааст ки ба хатогӣ роҳ надиҳад. дӯстони азиз, аллакай ҳама имро дар ҳайрат гузошт. ин варзишгар духтар бинед дӯстони азиз ки ба 330 наздик шуда истодааст. вале ман фикр мекунам бинандагони гиромӣ ин кифоя аст барои оиша, зеро аз меъёр зиёд иҷро намудани ин амал ба ҳар як варзишгар боз ҳам таъсири манфӣ мерасонад. ин бори аввал аст ва барои ин варзишгар духтарон ин натиҷа фикр мекунам ки кифоя аст. зеро дӯстони азиз, ин варзишгар духтарон бо як шарт дар ин барнома ғолиб намеоянд. зеро танҳо дар як шарт ғолиб омадану имтиёзи баландро соҳиб шудан ин нишонаи он нест ки ин варзишгар духтар дар барнома ҳатман қаҳрамон мегардад. инро танҳо ана ҳамин метавонанд ки аз рӯи имтиёзҳое ки дар ҳар як шарт онҳо ба даст оварданд ғолиби барнома муайян гардад. офарин мегӯем. оиша мазурова машқи боди билдингро бе ягон хатогӣ 380 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Гулноза Муродова. инак дӯстони азиз, Гулноза Муродова ба шарти барнома пардохт. акнун мебинем ки иштирокчии таҳти рақами 5 чанд маротиба ин машқи боди билдингро иҷро мекунад. дар ин ҷо довар ишора мекунад ки Гулноза Муродова ба хатогӣ роҳ надиҳад. шумораи ададҳо ба 50 наздик шуда истодаанд. дӯстони азиз, мебинем ки Гулноза Муродоварам бениҳоят ин амалро хуб иҷро карда истодааст бе ягон хатогӣ.
ва бинандагони гиромӣ фикр мекунам барои Гулноза ин натиҷа кифоя аст, зеро пас аз иҷрои ин амал бениҳоят хаста мегардад ва фикр мекунам ки он шарте ки дар пеш боз онҳоро мунтазир аст, дар иҷрои он шарт шояд ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ шаванд. Зеро дар ҳолате ки қувваву нерӯи зарурӣ ба ҳар як иштирокчӣ набошад, фикр мекунам ки иҷрои машқҳо мушкилтар мегардад. дӯстони азиз, боз ҳам мегӯем ки барои мустаҳкам сохтани мушакҳои пой бениҳоят фоидаовар аст ин амал ва Гулноза Муродова имрӯз барои пурқувват сохтани мушакҳои пои хеш имрӯз ин амалро боз ҳам зиёдтар иҷро карда истодааст. ба адади 500 наздик шуда истодааст. Бинандагони гиромӣ, ин ҳам яке аз натиҷаҳои рекордӣ аст дар барномаи имрӯзаи Матин ва дар барномаҳои қаблӣ ҳам ҳатто писарон ин гуна натиҷаро нишон надода буданд ва аз 500 ҳам гузашт. аҳсан мегӯем ба Гулноза Муродова. бинед дӯстони азиз, хело хуб, хело беҳтарин, яке аз иштирокчиёни беҳтарин. Гулноза Муродова тавонист ки машқи бодибилдингро аз ҳама рақибони хеш зиёдтар, хубтар ва беҳтар иҷро намояд. Яъне иҷрои амалҳои ӯ 510 маротибаро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Мадина Муродова. акнун иштирокчии навбатиро мебинем. бинандагони гиромӣ, иштирокчии таҳти рақами 6 ин Мадина Муродова аст. мебинем ки Мадина чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. шумораи ададҳо аз 40 гузашт. фикр мекунам ин натиҷа ҳоло Мадинаро қаноатманд намесозад. Мадинаро зарур аст ки то охир ин амалро хубтару беҳтар иҷро намояд бе ягон хатогӣ. фикр мекунам пас аз иҷрои ин шарт барои Мадина ва дигар ҳарифони ӯ роҳ гаштан боз ҳам мушкилтар мегардад, зеро аллакай пойҳои онҳо хаста гардидааст ва ман фикр мекунам ки онҳо ҳатман ба ин хастагӣ тоб меоранд. шумораи ададҳо ба 470 наздик шуда истодааст. дӯстони азиз, яке аз иштирокчиёне ки ин ҳам кӯшиш карда истодааст ки рекорди рақиби худ Гулноза Муродоваро такрор намояд ё ин ки гузарад. ва мебинем, албатта дӯстони азиз, ҳама инро вақт муайян месозад.
500 دوستان عزیز بینید که با کوشش های زیاد این عمل رو از عدد 500 هم زیاد اجرا نموده شده است. الکی نتیجه رقیب خود گلنوزه رو گذاشت، رکورد نوبتی رو نشون داد مدینه مرادова. فکر میکنم که الکی او در این برنامه قهرمان شد. دوستان عزیز، چطوری که مشاهده نمودیم در این شرط همه اشتراکچیان فعال بودند و از عهده اجرای شرط به خوبی برآمدند و توانستند که این عمل رو هرچی زودتر و بهتر و خوبتر اجرا نمایند. همینطور در این شرط مدینه مرادова با اجرای 520 مرتبه قهرمان این شرط گردید. баъди иҷрои шарти чорум гулноза муродова ба мисли пешин садрнишин аст. мадина ҳам дорои 35 имтиёз аст. оиша мазунова ба сегонаи беҳтаринҳо шомил гашт. озода, мафтуна ва мижгона мутаносибан дар зинаҳои баъдӣ қарор гирифтанд. بینندگان گرامی، رسیدیم به شرط نهایی برنامه. شرط نوبتی داشتن تجهیزات ورزشی می باشد. انا همین تجهیزات ورزشی رو که شما میبینید 3 کیلوگرمی وزن دارند، یعنی در مجموع 6 کیلوگرم وزن رو تشکیل میدهد. برای اجرای این شرط میجگونه قلندر رو دعوت میکنیم. اینک دوستان عزیز، با اشاره داور میجگونه قلندر و شرط رو شروع نمود. اکنون میبینیم که مدت چند ثانیه یا اینکه چند دقیقه میتوانند که همین تجهیزات های ورزشی رو نگاه دارند. دوستان عزیز، البته این شرط حل کننده است و میبینیم که شرط رو به انجام رسونید. میجگونه قلندر و توانست که تجهیزات های ورزشی رو مدت 18 ثانیه نگاه دارد. توجه میکنیم به مهارت مفتونه المرادова. اشتراکچی تحت رقم 2 این عمل رو اجرا میکند. اکنون میبینیم که تجهیزات های ورزشی رو مدت چند ثانیه نگاه میدارد. بار دیگر یادرس میشویم که همین تجهیزات های ورزشی رو که شما میبینید 3 کیلوگرمی وزن دارند، یعنی در مجموع 6 کیلوگرم وزن رو تشکیل میدهد. برای پرقوت ساختن موشک های دست به نهایت فایده آور است. هر یک شخص میتواند که به یگان مشکلی این عمل رو مستقلانه اجرا نمایند. ثانیه ها سپری شده ایستادند و میبینیم که مفتونه المرادова حالا هم ایستادگری کرده ایستاده است. الکی ما میبینیم که دستای او به لرزش آمدند و به این نگاه نکرده باز شرط رو نتوانست که تا آخر ادامه بدهد. مفتونه المرادова توانست که تجهیزات های ورزشی رو مدت 43 ثانیه نگاه دارد. نوبت آزاده رحیمقلova فرا رسید. اینک آزاده رحیمقلova به شرط برنامه پرداخت. اکنون میبینیم که این ورزشگر دختر چند ثانیه این تجهیزات رو در دست خود نگاه می‌دارد. بینندگان گرامی، بار دیگر خاطررسان می‌نماییم که برنامه متن رو با دستگیری کمیته شهری تشکیلات جمعیتی مددگار مدافع شهر دوشنبه و مجموعه ورزشی بربد منظور شما گردانده شده ایم. ثانیه ها سپری شده ایستادند و آزاده باشد حالا هم ایستادگری کرده ایستاده است. حالا هم تجهیزات های ورزشی رو در دست خود نگاه داشته ایستاده است. کمی دیگر مونده است، کوشش نمایید. این شرط حل کننده است. باید در این شرط هر یک اشتراکچی با قوه و نیروی خود در این شرط هنرنمایی کند. احسن میگوییم، خیلی بهترین. آزاده رحیمقلova توانست که تجهیزات های ورزشی رو مدت 1 دقیقه و 14 ثانیه نگاه دارد. توجه میکنیم به مهارت اویشا مزونova. اینک اویشا به شرط برنامه پرداخت و بینندگان گرامی بار دیگر خاطررسان می‌نماییم که
барномаи имрӯзаи матнро бахшида ба рӯзи модар манзури шумо гардонида истодем ва имрӯз дар барномаи матн алоқамандону дӯстдорони варзиш иштирок карда истоданд ва бори дигар ёдрас мешавем ин иштирокчиёне ки дар барномаи матн ширкат варзида истоданд варзишгарони касбӣ нестанд, вале ба анаҳамӣ нигоҳ накарда ҳарчанд навомӯзам бошанд боз ҳам аз ӯдаи ҳар як шарт, аз ӯдаи ҳар як амал ба хубӣ мебароянд. оиша манзурова ва муддати 43 сония ин амалро иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Гулноза Муродова. инак иштирокчии таҳти рақами 5-ро мебинем. яке аз варзишгароне ки дар шарти қаблии барнома бениҳоят машқи бодибилдингро зиёд иҷро намуданд. албатта ин Гулноза Муродова ва рақиби ӯ Мадина Муродова. ва мебинем ки дар ин шарт, дар шарти ниҳоии барнома то кадом андоза аз ӯдаи иҷрои шарт мебароянд. аллакай мебинем дар чеҳраи Гулноза хастагиро эҳсос мекунем. иҷрои шарти Гулноза Муродова 36 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Мадина Муродова. иштирокчии таҳти рақами 6 Мадина Муродова аст. Мадина Муродова имкониятҳои зиёд дорад дӯстони азиз ва метавонад ки аз ҳарифони худ зиёдтар истодагарӣ намояд, зеро ӯ аллакай рақибони худро аз амалҳои онҳо ошно шуд ва аллакай эҳсос намуд ва дид ки рақибонаш муддати чанд сония истодагарӣ намуданд. бори дигар хотиррасон мекунем ки ин таҷҳизотҳои варзишӣ 3 килограмми вазн доранд, яъне дар маҷмӯъ 6 килограмм вазнро ташкил медиҳанд. иҷрои шарти Мадина Муродова 42 сонияро ташкил намуд ва ҳамин дар ин шарт Озода Раҳимкулова даст боло гардид. баъди гузаронидани шарти панҷум тағйирот ба назар расид. акнун Мадина Муродова ба садри ҷадвал баромад. Озода Раҳимкулова натиҷаи беҳтар нишон дода зинаи дуюмро аз они худ кард. Оиша Мазунова бо як имтиёз камтар дар ҷои сеюм қарор гирифт. Гулноза Мафтуна ва Мижгона дар зинаҳои минбаъда ҷой гирифтанд. тамошобинони азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи матн ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардид. зинаи сеюми барномаи матнро Оиша Мазунова касб намуд. аҳсан мегӯем, офарин мегӯем ба ин иштирокчӣ ки тавонист ки бо заҳмату талошҳои зиёд мақоми ифтихориро аз они худ намояд. аҳсан мегӯем ба Оиша Мазунова. дар барномаи матн бахшида ба рӯзи модар иштирок намудаем ва хеле шод ҳастем ва дар ин барнома хеле машқҳои зиёде буданд ва аз ин машқҳо мо таассуроти хуб гирифтаем ва бо духтарҳоам низ аз наздик ошно шудем. дар ин барномаи матн ягон шартҳои мушкил набуд ва мо дар оянда кӯшиш мекунем ки бо хеле хубтар ин шартҳоро аз худ кунем. ман аз ин фурсати муносиб истифода бурда ва мехоҳам модарамро ба рӯзи 8 март модарон табрик гӯям. мақоми дуюми барномаро Озода Раҳимкулова касб намуд. аҳсан мегӯем. Озода Раҳимкулова ҳам низ яке аз иштирокчиёни фаъол ва беҳтарини барномаи имрӯза буд ки дар ҳар як шартҳои барнома тавонист ки мақомҳои ифтихориро аз они худ намояд. аҳсан мегӯем, офарин. яке аз машқҳои дӯстдоштаи духтарон ки ин бо банд паридан мебошад махқул шуд. ид муборак модарҷони азизам. тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон
қаҳрамони барномаи имрӯзаи матин Мадина Муродова гардид. Аҳсан мегӯем. Ба Мадина Муродова ки тавонист ки дар барномаи имрӯзаи матин аз ҳама беҳтару хубтар ҳунарнамоӣ кардад. Зинаи аввали барномаро аз они худ намуд. Аҳсан мегӯем ба Мадина Муродова. Поздравляю всех женщин с наступившим уже 8 марта, а самое главное, хочу поздравить свою мамочку. Желаю ей счастья, успехов, удачи, чтобы все проблемы обходили ее стороной. Такого же я желаю своим сестрам. Передача «Матин» нам очень понравилась, было достаточно весело и увлекательно. И мы хорошо провели сегодняшний день. Я надеюсь, что многие девочки, которые придут сюда на соревнования, будут занимать первые места. И советую прийти, ведь время хорошо летит. ҷиҳати иштироки фаъолона дар барномаи матин аз ҷониби кумитаи ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи шаҳри Душанбе ба дигар иштирокчиён ифтихорномаҳо супорида мешавад. Ифтихорнома ба Гулноза Муродова супорида мешавад. ифтихорномаи дигар бошад ба Мафтуна Элмуродова супорида мешавад. офарин мегӯем. ва ифтихорномаи ниҳоӣ ба Миҷгона Қаландарова супорида мешавад. аҳсан. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи матин ки бахшида ба рӯзи модар миёни варзишгардухтарон манзури шумо гардид. хотиррасо менамоем ки барномаи имрӯзаи матин бо дастгирии кумитаи ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи шаҳри Душанбе ва маҷмӯаи варзишии Борбад таҳия гардид. итминони комил дорем ки барномаи имрӯзаи матин ба шумо низ писанд омад. бори дигар ид муборак модарон ва хоҳарони азиз.